ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони олиқадр. Бисёр саволҳо шуд, ки чӣ хел мо айни ҳол ба Великобритания равем ба муҳоҷирати меҳнатӣ. Айни ҳол аз ҳама компанияи бонуфуз, ширкати бонуфуз, ширкати Агричар мебошад, ки 90% муҳоҷирон ба ҳамин ширкати Агричар ба муҳоҷирати меҳнатӣ сафарбар карда мешаванд ба Великобритания. Барои пур кардани анкети компанияи Агричар чӣ лозим меояд? Аввал паспорти загранпаспорт ба формули PDF загрузид мекунед, яъне дохил мекунед. Дуюм справка о несудимостиро загрузид мекунед. Сеюмаш медицински справкаро загрузид мекунед. Чорумаш сурати худтон дар кор мешавад. худи ҳамон инсоне ки анкета медиҳад, заявка медиҳад ба компанияи Агричар, селфи дар кор, селфи мекунад худашо, пушчанда деволи сафед бошад, ҳичи набошад, деволи сафед бошад. Ҳамин чор номгӯро дар 12 шак загрузид мекунед. худе ки пеш время собеседование медод, время собеседование наметиҳад, 1 моҳ шуд аллакай время собеседование надоданаша, ждад мекунед. баъд аз 12 шак ждад мекунед, кай худаш занг занад. Бо бисёр саволҳо шуд, ки баъд аз пур кардан баъди чӣ қадар занг мезанад. Мешавад ки баъд аз 1 ҳафта, ё ин ки баъди 2 ҳафта, ё баъди 1 моҳ, ё баъди 2 моҳ. Барои он ки компанияи Агричар боли миллион анкет пур кардагӣ ҳастанд, барои ҳамо камакак дертар ҷавобаш мебиёд, ё дар электронии почта мебиёд, ё занг мезанад. барои ҳамин шахсоне ки анкета пур мекунанд, ҳамон номере ки шумо дар компанияи Агричар мемонед, бояд дар ҳаваи шумо ҳам WhatsApp дошта бошед, ҳам Telegram дошта бошед. Электронии почта дар ҳамон телефон бояд бошад, ки ба ҳаваи хабарҳо ё SMS-ҳо мебиёд. агар ягон чиз нофаҳмо бошад, агар ягон чиз нафаҳмида бошед, дар комментариҳо нависед, ҳатман ман ҷавоб медиҳам. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.